6 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши дуюм дар қолаби Осиёи Марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико S5-1 дар шаҳри Вашингтон бо президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муҳтарам Доналд Трамп мулоқот намуданд. дар вохӯри маҷмӯи васеи масоили вобаста ба ҳолати кунунӣ ва рушди муносибатҳои ҳамкорӣ миёни ду кишвар баррасӣ шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои даъват ва пазироии гарм арзи сипос намуданд. сарвари давлати мо дар идомаи суҳбат ба аҳамияти таъмини сулҳ дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон ишора намуда, пойдории амну суботро заминаи бебаҳо барои рушди устувори ҳамаи кишварҳои дунё арзёбӣ намуданд. зимни баррасии робитаҳои дуҷониба таваҷҷӯҳи зиёд ба таҳким ва густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ зоҳир гардид. зикр карда шуд, ки дар Тоҷикистон зиёда аз 70 ширкат бо иштироки сармояи амрикоӣ фаъолият доранд. бо ёдоварӣ аз ҷараён ва натиҷаҳои ҳамкории дуҷониба дар соҳаи саноати Тоҷикистон, аз ҷумла барои истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ, бахусус фулузоти нодир, густариши чунин робитаҳо ба манфиати кор арзёбӣ шуд. таъкид гардид, ки имкону захираҳои истифоданашуда барои таҳким ва густариши робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузории судовар миёни ду кишвар, аз ҷумла дар бахшҳои энергетика, кишоварзӣ, нақлиёт, илму техника, зеҳни сунъӣ ва технологияҳои муосир хеле зиёд аст. баррасии ин масоили вобаста ба мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир ба мисли терроризму экстремизм ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аз бахшҳои муҳими суҳбат буд. табодули судбахши андеша ҳамчунин атрофи дигар масоили минтақавию ҷаҳонӣ сурат гирифт.